ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, дӯстдорони варзиш ва махсусан UFC. соли 2025 барои ҳамаатон соли бобарору комёбӣ ва шодию нишод буд. инак баъди як ҳафта аниқра шаби 11 ба 12 январи соли 2025 дар мусобиқаи UFC Fight Night 249 ки дар шаҳри Лас-Вегаси амрико баргузор мегардад, размандаи тоҷик Нурулло Алиев маъруф ба лақаби уқоби тоҷик ба октагон бармегардад. рақиби Алиеви 25-сола Янал Ашмузи Исроилӣ мебошад ки омораш аз 8 пирӯзӣ ва 1 бохт иборат аст. дар бораи ин набард ёни уқоби тоҷик ва рӯбои сурх расонаҳои хабарии варзишӣ бисёр менависанд ва бартариро ба размандаи тоҷик мансуб медонанд. Нурулло Алиев ки соли 2022 бо UFC шартнома баста буд, бо баромади олияш дар баробари Рафаэл Алвеси бразилиягӣ пирӯз шуд. аз он давра инҷониб Нурулло дар 9 вохӯрӣ пирӯзӣ ба даст оварда ягон мағлубият надорад. муборизи исроилӣ Эшмоси 29-сола дар UFC таҷрибаи назаррас дорад. вай Сен Петерсенро пеш аз муҳлат бо нокаут мағлуб карда, дар вохӯрии дигараш бар Крис Дункан бо қарори доварон пирӯзӣ ба даст овард. Тревор Пик низ аз ин размандаи исроилӣ ноком шуд. Нурулло бошад дар 2 вохӯрӣ ҳарифонро пеш аз муҳлат шикаст дода, то ба ҳанӯз роҳи пирӯзиро идома медиҳад ва ҳарифон аз ин уқоби тоҷик дар ҳаросанд. сомонаи Теплоҷи аз рӯи пурсиши худ муайян кардааст, ки аз 100 нафар пурсидашудагон 88 нафар пирӯзии Нурулло Алиевро пешгӯӣ карданд. Нурулло Алиев дар саромсаи ҷаҳон мухлисони зиёде дорад ва ин набардро ҳама интизоранд. ӯ дар шаҳри Душанбе ба дунё омада, бо хоҳару 3 бародараш ба воя расидааст. ба шарофати бародари калонӣ ӯ ба варзиш машғул шуд, ба гӯштии тарзи озод дил бохт ва зери роҳбарии Абдурозиқ Олимов давоми 6 сол аз ин намуди варзиш баҳра бардошт. ҳатто ҷоизадори Осиё гардиду унвони устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистонро низ соҳиб шуд. бо амри тақдир рӯ ба Панкратион оварду аз ҳамон лаҳза роҳ ба майдонҳои муҳорибаҳои омехта пеш гирифт. баъди 1.5 моҳ машқҳои пурҷӯшу хурӯш аввалин ғалабаҳоро ба даст оварданд. наздикони Нурулло шуғли ӯро дар муҳорибаҳои омехта тарафдор набуданд, аммо ӯ пинҳонӣ ба тамринҳо машғул шуда ба ин дараҷа расид. дар Тоҷикистон ин варзишгарро хеле эҳтиром мекунанд ва дӯст медоранд. Нурулло Алиев 2 маротиба қаҳрамони ҷаҳон оид ба Панкратион буда, соли 2018 аввалин бор дар лигаҳои Русия ҳунари худро нишон дод. рақобатҳои зебо ва ниҳоят пуршиддаташ нишон доданд, ки ӯ дар оянда дар як қатори размандагони беҳтарини ҷаҳон шомил хоҳад шуд. аслан пас аз пирӯзӣ дар Contender Series бо UFC шартнома баст. Нурулло аслан дар Русия тамрин мекунад ва ба навардҳо омода мешавад. дар мусобиқаҳое ки ширкат меварзад, аз ҳама бештар мухлисон ба навардҳои ӯ меоянд ва дастгирӣ мекунанд. аммо аз ҳама ташвишовар он аст, ки моҳи ноябри соли 2023 Нурулло аз зонуяш ҷарроҳии ҷиддӣ гузаронид ва муддати тӯлонӣ аз мусобиқаҳо дур шуд ва акнун ба қафас бармегардад. мо ба Нурулло Алиев дар ин зӯрозмоyӣ комёбӣ хоста орзу дорем, ки ӯ ба пирӯзӣ ноил мегардад ва боз обрӯи нуфузи Тоҷикистонро аз ин ҳам болотар хоҳад бардошт. Нурулло Алиев. Ну и ждем, что скажет победитель. Да, так немного расстроен, естественно, Кирилл Крюков, но он показал все, что мог в этом поединке. Да, ну просто другой вопрос, что борьба Нурулло была лучше.